салом алайкум тамошобинони муҳтарам подписчикои канали майдони батл ва инак чӣ хеле ки шумо уже хит кардем ба фикрам и барномаи ҳамун реп барои 500 сомон буд, яъне 16 мисра плюс ва чӣ хеле ки ҳамаи шумо уже ба фикрам хит кардем бигем ё дарк кардем. ғолиби ҳамин озмун дар ҳафтаи якум Шидак Навик МС бародари мо, як бор дигар табрик ба якум ғолибият дар озмуни 500 сомон. Чӣ хали кунем амира номи озмуна чӣ кунем? Вай айдоди худо реп ҳафта буд, ҷода реп барои 500 беёна гапай вақт озмун барои 500. Озмун барои 500 и тавсияра мо да блогери вазбин додестай ва гапош намеша рад карда. Хуб, озмуни реп барои 500 сомон ё ин ки реп барои 500 чӣ хеле ки Парвиз гуфт сухани бародар аз замин омада ай сухани дӯст шикастана гардани бишкана. Чӣ гуфтанем вақте ки ҳамин озмунро эълон кардем, биёй аввалаш бигирем. Вақте озмунро эълон кардем бисёриҳо дар телеграм нависонданд ки ин озмун барои навичоко мешава намешава ё ки танҳо барои реперои номдорай. Рости гап ма аввал бовар надоштум ки вообще реперои номдор рози дар ҳамахали корҳо сам гузоранд, яъне и аслан барои ҳамун шумо буд бачаҳое ки нав талантотонро раскриват кардаистем. Чӣ ба барои шумо? Барое ки боя бор дигар такрор мекунам, ман бовар надоштум ки реперои пуртаҷриба ма дар видеорӯӣ мекунанд. Ба ай сабабе ки ҳар якташ канали хича дора ва дар каналҳои хичон ҳамун пешравиҳошон дар каналҳои хичон мекунанд. Вале вақт нишон дод хезе 20 лилвестрои кад видеоша ай шинохтаҳо ва дигар бачаҳо рости гап якум бор бисёриша дидестам. Як дигаш алион буд, як ҷоя дидагимша шинидагимша ва охирон рӯз ҳафтум рӯзи ҳафтада ки part of Навик МС охирон рӯз не мақсад ҳафтум нафар шида Навик МС part of ва ҳафтум ҳамчун иштирокчи ҳафтум биромад видеои Навик МС ва бе ягон бигем шубҳа вақте ки уже саҳар шид худаш 2000 шид, яъне ай ҳама просмотри калона баъди Навик дар муддати 24 соат иштирокчи таҳти рақами 2 када буд. Бо як бор дига бахшиш мепурсим ки никотона намедонам. Дар пеши оина хондага ҳам мебинем бародаро видеора. Иштирокчи рақами 2 ба 1096 просмотр агар бигирем, ҷои дуюма ҳамун нафар гирифт ва ҷои якума Навик МС ба ҳамун 16 мисра дар бораи ғарибӣ хонданаш. 20 мисра хондум ака. 20 мисра. Хуб, аввал биё хайтра ҳамчун меҳмон ва ҳамчун якум ғолиб оиди барнома чӣ фикр дорӣ? Ва оиди барномаи хубай ва ҳамун хубиш ба назар расида. Ма ҳамҷа якум даврашда парфтам ва як чанд даври ояндада ваъда метам ки агар реперои хеле машҳур напартоям намепартом дига додаро ғам наметам ва сабаби иштирок карданам чанд сабаб дора. Аке рози катагӣ кунем бигем мо якум ҷо гирифтем дероят шероят баъди ҳамаи суси беудай гапои ино дар кора байни додарода. Мақсад чӣ буд? Мақсад ин барнома камтарак ҳам боша 100 каси дига навтарак бо аудиторияи мақсад ай мо ҳамин барномаро интерес кунанд, онҳо додарое ки навичоканд муаррифӣ шаванд дар барномаҳои оянда ва баъдан реперое ки мақсад кам беш мешиносандшон изо накашида ба дили пур биёянд ҳамин барномада иштирок кунанд. Ба ҳамин чанд хотиро мо ҳамин барномада парфтем ва сабаби асосиш агар изо накашида будум росту марда гӯрим ягон гапа хеле додихӯ рост мегӯям, ма чӣ коре форам мекунам, ягон гапа ҳеҷ ка ба ҷо намекунам. ай Парвиз 400 сум қарзор будам, гуфт акам сум чӣ хеле мешава? Гуфтам рӯзи чоршанбе сумо мегзаранд. Баъд гуфт ки пага сум дар кора, инами рӯзи инами ҳозир сум дар кораам буда. Баъдан гуфтам биёин ҳозир видео мекунем, палибон мегира. Тагда зарду сум шатта буги бо. Барои ҳамин сума омада натен, сума дар картаи Парвиз бизаронем. Сума дар картаи Парвиз заронем.
хуб гапи сумне бо як бори дига тара табрик мекунам ва ба хотири ба иштирокчиҳои ояндаи ҳафтаи оянда инами ҳафтаи яъне ки рафтаистай ва дар умум дар оянда чӣ гуфтанем бародаро видеои кадомет ки набаромад дар канал сабаб дора и ягон ҷои вай нест хафагарӣ нест видеои касе набаромад яъне ютуб агар шумо бидонед дар минусҳое ки шумо мехонед вай авторски правау ам хали гап чап дора видеои кадомет набаромад мо вая парт офтем дар ютубу ютуб пешакӣ худаш меқапа ҳамун видеора ки мисол ҳамин видеора мумкин нест барое ки минусаш авторски ам хали гап чапо дошта ютуб сабаби дуюмаш сабаб неу чи як чизи дигарам мехостум ба ҳамин видео мукаммалтар кунам ба иштирокчиҳо дар давраи оянда фаҳмо кунам илтимос бачаҳо штоб дар вақти видеои навик биромад бачаҳо никша нависондан навик мс аввал ма зидди ҳамин чиз будам иштирокчӣ бояд менависондем ай сабабе ки бисёриёт мепартоен ҳамун никтона тарзи дурустша нависонданашон ҳамон намедонем ё ки вообще никтона намегӯем ҳамин хе просто мепартоен видеора тамом хоҳиш ҳамин буд ки ай и ҳафта касе наворша мепартоя старатса кунем ки ҳамун минусҳоеро бигирем ки уже ютуб қабулш кардагиай ё ин ки ай ҳамин битмейкерҳои тоҷик ҳаста яники битс ҳаста кулоб тимс ҳамоҳоро ягон хе диор битс ҳаста ана кулоб тим минусҳои хуб дорам минусҳои мақсад ки арзонтар дастрасай новобаста ки сифаташ хубай бо арзонтар метавад барои бачаҳора барои трекои аксарият гӯш кардам ошиқияй сафпадад мекуна марҳамат якай сайт мега бо мардум ам минусҳои кулобтин да заразид мекунед минусҳош хубай мада маъқул барои заразид кардан не хулоса мақсад ҳамин битмейкерҳои тоҷикати ягон бинависеншона чӣ кунед мақсад агар нахаренам ягон хел намедонам суҳбат кунем ки мо ҳамин озмун дар иштирок ҳастем хуб агар бибирем мақсад вай мекунем чӣ мегӯям я буд хати 5 минус мехарем мисол ба пулта метем ё ки хайр намедонам хулас дар комментария ма ссилкаи як бародари битмейкера мемонам ки катиш маслиҳат кардагем ва ӯ гуфтагие ки чӣ мақсад дроян ай ютуб канали ма минусҳои мара истифода баранд ма ҳамун ссилкаи ҳамун бародарам мемонам дроен ай ҳамун минусҳо агар истифода барен аниқ видеотон мебироя масъалаи дуюм ҳамун дар видео пешай ҳамун 16 мисратона хондан ё ки зиёдтарша хондан никтона бигӯен никтона бигӯен ва хоҳишмандем ки ҳамун мақсад видеои мазкур барои канали майдони батл барои озмуни барои 500 сомон хоҳиши дигари бачаҳо бисёриёт видео рӯӣ карден поотона сёмка кардестен рӯтон наметова просто компютер мондагиай хали ваяйда эстетика мегӯянд хуб ин ама ҳамун пои сёмка кардагита мепартон бародар ту худат фикри тамошобинота ки фикри ҳамун нафарое ки моро ҳурмат накунанд ҳамун одамое ки тура ҳамунҷа тамошо мекунанд чӣ меганад агар ту ба рута нишон додан тайёр набошиву значит ту вообще иштирок накунӣ барои ҳамин якай сайт не ҳафта кадома видеош качественӣ мебироям ва сабшестош мекунам ина як дастгирӣ ай тарафи навик мс ба иштирокчиҳои и ҳафтаина хуб чӣ гуфтанем касе реперҳое ки бигирем уже ном доранд ё ин ки ноунейман ҳоли и озмун без ограничения бародаро касе чӣ хеле метона мақсад ҳамун 16 мисра плюс инамҷа рақамон боз мебурад рақамҳои телеграм ҳамин дар рӯӣ кунен ва инами якду шарте ки мондем ҳамира иҷро кунен обязательно мебурад ва бо як бор дига хотиррасон мекунам шахсе ғолиб мебояд ки дар муддати 24 соат дигарода зиёдтар просмотр мегирад яъне одамеро ки рӯзи душанбе мепартоем рӯзи якшанбе агар просмотрш 3000 шуда бошад ӯ маъное ӯро надорад ки ӯ ғолиб омад яъне ҳамун дар рӯзи душанбе то сешанбера чанд просмотр бигирад ҳамун қа просмотрш ҳисоб мешавад хуби буд барномаи ғолиби реп барои 500 озмуни реп барои 500 сомон ҳафтаи якум
нави кемсӣ як бор дига табрик мекунем ва миннатдории худмонро ба кулли мухлисои нави кемсӣ мерасонем барои дар ҳама ҳолат ва дар ҳама ҷо дастгирӣ кардани кумири хичон. хуб зудан гараниан мухлисои ма гап шума дорум гап нест. зиндаву саломат бошед бародаро то ҳафтаи оянда то ғолиби оянда. хайр.